Yo, Раликама, da studia Rest Records. KTNK Music. Yo, барои тай эшқи аввал охири ма, эс сабаби хестани ма. гӯш кар. ман масти шароб шидам вақте он омадам кард худаш рафта хаёлҳои ю дуруни рэпам кард 6 сол ёдаш фақат номаш фақат дардаш фақат нағзам дид нағзаш дидам байнда бад фребам кард раш дурунам да то мехӯрдак нилуки ҷо бидӣ нафаҳмидам душмани киева да ки ҷон бидӣ саргузашти мо ба чӣ анҷом ёфте навниёлам ту ғуломи кавалер ти ба ёда да чиёлам қадим хирсам бидӣ ай дига одам бидӣ ту надонистам бедилу бепарвои беғам бидӣ ту понд бидай гапот корот рафтори вардаҳотам ма ту вори духтара надида будам ҳаёт омада ғайри нилуфар чӣ ба ҳеҷ ка нафорид бидак бисёради ошиқи неава кайфорид ғайри ӯ натонист касе ҷо шавада қалби ма чизе шидам нашидам нилу бидон ту карди ма мада ғайри нилуфар чӣ ба ҳеҷ ка нафорид бидак бисёради ошиқи неава кайфорид ғайри ӯ натонист касе ҷо шавада қалби ма чизе шидам нашидам нилу бидон ту карди ма мухлисима ки бадани тура мехоҳад она кама ёдаме медона ҳаёти рамазона ҳаёти ишқу ошиқима даври пасанима даври хидмата пеши нилуфар фақат пасанима то дарс бучидана ай қафош да тамошош баъди дарс да таги хонаш да мошини он бош музикои дӯст медоштаи ю баланд калон када чӣ хел та бурдане ишқи ма калон када оқибат балои ҷон шиди ғам меҳмон шиди мада просто ҳамсинфу ӯ да нилу ҷон шиди риштаи муҳаббатим кандак ба мара бандидор шид фақат ӯ намерасид фақат ҳамӯ дар кор шид чанд праздник зод рӯзум чанд ҳазор шав рӯзум бе ӯ гузаштак рафт чӣ хе барош насӯзум тақдир да ёши киштим ғарқ ши дарё да киштим тиллои хости вақте дил да сохтамат қасри ғишти айфи хирсаки бурдайма ту дидай даҳтаҳо шаглои қиматат миёрам парторали ка глоша натешоном мо бупусан уво ранги дилат э ҳаром чӣ хе тоқат кардӣ набуд мушкилат ма азоб мекашидам шабой бехоб медидам суратҳои ришта сайда ма даварзоб медидам хиёлат намесӯхтам хиёлат талам намекард алам намекард гаргиш кард мара гаранг намекард пишти ту чӣ дошт ки ҷое рафти раҳат бурдум ту мухлиси реп будива ма сари репа хурдум овоз ма расонда тонистам ахир ма да гӯшат ҳаётат набирор соф намекунам фаромӯшат хомӯш буд вақти рафтанат рал нагуфт гапоша хоҳи мақсадша фаҳмидам гӯш ку ҳамаи репоша ҳар як тушданам ё ки дода ё ки задай пастат ту кавги маст шидӣ магар ги то қабар қастат